салом дӯстон, айни замон дар назди 112 микрорайон қарор дорем, назди тарабхонаи Райҳон. Аз ин тараф рост худи 112 микрорайон ва поён равем агар 82 микрорайон, дар инҷо тарабхонаи Райҳон ва аз ин тараф рост Калинин. мағозаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ба марҳамат маҷмаи истиқоматӣ. дӯстони азиз, марҳамат худи маҷмаи истиқоматӣ аз чандин блокҳо иборат асту ба мо мана ҳамин блок лозим мебошад. мағозаи фурӯшимон дӯстони азиз дар якум ошинаш ҷойгир аст. дар мана ҳамин тараф мебошад дӯстони азиз. 1, 2, 3 сеюм бокс ҳам аз ин тараф тиреза дорад, ҳам аз тарафи пеш тиреза дорад дӯстони азиз. яъне шумо метавонед харидорӣ карда аз ду тараф дармонед, ҳам аз тарафи внутрини двор, ҳам аз тарафи беруни бино дӯстони гиромӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи мағозаи фурӯшӣ мағозаи калон мебошад. аниқтараш гӯем помешенияи фурӯшӣ 120 метри квадратӣ аст. масоҳаташ бениҳоят калон дар якум шонаи бинои новостройка дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад дӯстони азиз. минтақаи серодам. дар ин минтақа бениҳоят зиёд маҷмӯи истиқоматӣ ҳастанд. мактабҳо, буғчои кӯдакона, масҷид, хулас минтақаи серодаму сермошин мебошад дӯстони азиз. барои ҳамин бо мизоҷон мушкилӣ намешавад, бо клиентҳо мушкилӣ намешавад. метавонед ин мағозаро харидорӣ карда, ин помешаниро харидорӣ карда ба дил хоҳ намуд тиҷорат табдил тиҳед дӯстони азиз. мисол метавонед мағозаи хӯрокворӣ кунед, маркази тиб, стоматология ё ин ки ягон парикмахерскии калон, кошонаи ҳусн, мағозаи масъолаи сохтмонӣ, чунки дар ин ҷо сохтмони биноҳо рафта истодааст дӯстони азиз ва барои ҳам сохтмон ҳам таъмираш клиентҳо зиёд мешаванд, чунки масъолаеро бояд аз ягон ҷо дастрас кунанд ва аз шумо дастрас мекунанд дӯстони азиз. хулас вариантҳо зиёд аст. одамои мефаҳмидаги худашон медонанд чӣ кор кардан дар кор. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, даратонро метавонед аз ду тараф монед, ҳам аз тарафи внутрини двор, ҳам аз тарафи беруни бино. чӣ хеле ки дар аввали набор қайд кардем 120 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. сарҳадашро ба шумо нишон медиҳем. ин сарҳад аз як тараф аст. мана ҳамин хел дӯстони азиз сарҳади помешения мебошад. аз ду тараф ҷои дар дорад. ин тарафи внутрини двор ва ин бошад тарафи беруни бино. яъне аз ду тараф шумо метавонед дар монед дӯстони азиз ва бо мизоҷон алоқаи хуб мешавад. дӯстони азиз, аз ин тараф ҳам биноро ба шумо нишон медиҳем. 1, 2, 3 сеюм бокс дӯстони гиромӣ ва то мағозая 3 та роҳ аст дӯстони азиз. аз ин тараф роҳ мебошад аз бари тарабхонаи Райҳон, аз ин тараф ҳам роҳ аст дӯстони азиз, баъд аз он аз ин тараф ҳам роҳ аст. аз 3 тараф роҳ мебошад то мағозая. ва дӯстони гиромӣ, қисми зиёди ҳамин маҷмӯи истиқоматии бузург сохтмонаш ба анҷом расидагӣ аст. каме корҳои таъмирӣ мондагӣ тамом ва дар оянда аз рӯи нақша ҳамин блока мисли ҳамин блок зебо мешавад дӯстони гиромӣ ва метавонед бинед ки дар оянда таъмири мағозаҳоям чӣ гуна мешаванд дӯстони азиз.